салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯзаи мо мисли ҳарвақта Ремон бо узорни Валик ва бисёри бародаро тамошо мекунанд навораи моро, партисиатсия мекунанд. дӯстони азиз, ҳама каса як дастгирӣ мекунем, ҳам лайкҳои бобогира мемонем ва дар имо WhatsApp навораи моро партисиатсия кунем, беҳтарин мешавад. ҳама каса як дастгирӣ кунем дӯстон. ва ин хона 6x3, баландишам 3, паҳмишам 3, 54 квадрат баромадагия. Дар 54 квадрат мо 4 литр эмулсия расход кардагием ва 6 дона колери, 21 номери сиёҳ ва як клепи қазоқӣ расход шидагия. баъдан айболои гилои партофтагимон дӯстон декоративни лак мезанем. дар охири навор ҳастем, метавонед шумо ҳамин лакҳоро харидорӣ кунед ва навора то охира тамошо кунед. ва дӯстони азиз, гилои фурӯшиам дорем, лаки декоративни фурӯшиам дорем. ручкаи Валик бисёриҳо суроғ кардан, ручкаи Валикам фурӯшӣ ҳаст. бародаро дар ҳамин номерҳо метавонед занг бизанед, дар имо ё WhatsApp бинависонем. бародаро чизе ки шумо дар кора мо барои шумо доставка мекунем. ва нигоҳ кунед дӯстон, чӣ хел мо гила задем. ин гилама бисёртарак дар навораи пешина истифода бурдагием ва хостим боз як навори дига кунам. хонара холиш несте бародаро, эмулсияи сафед задагиш несте ва хостим як навор кунам, пешкаши шумо бигардонам дӯстон. ва бисёриҳо савол медодем ки углои хонара чӣ хел пур кунем ва угло сафед мемонанд, чӣ кориш кунем бародар. ягон амуди гил ҳасте ки ҳамин углоро мо маҳкам кунем. бисёриҳо савол дода буден. бародаро углои хонара ма фақат ба як дона ухачистка ба гӯшковак бародаро мегирам. анамхел точкача мемонам. ҳар гила ба падоби худаш, мақсад точка мемонам ё ки хат мекашим, угли хонара пур мекунам, чтобы сафед намона, шофам ната. ва бисёриҳо гуфта буданд ки таи гил зазор мемона, уша чӣ кор кунем. вақти таи гил зазор монд дӯстон, метавонед ролика сари аппарат истифода кунед, танаям дар тоб тенед, дастхати давомиша бизанед. ина бародаро чӣ хеле шумо дида истодем, мо бо гӯшковак углора точкача мондисем, чтобы маҳкам шава, зазорош сафед намона. ва бисёриҳо гуфта буданд ки лазер дар кор нест, дар ҳамин кор ва чӣ ба лазер истифода мебаред. бародаро лазер обязателен дар кора. ба чӣ хотир лазера мо истифода мебарем ки гилои мо каҷала наёяд. вақте бе лазер гил партофтӣ, ина нигоҳ кунед чӣ хел гило рост, ҳама регировка кардаги ҷо ба ҷоя, ранги абои вори омадагия дӯстон. ва айболои мо лак задагием, ба ҳамон хотир камтар нам дора. ҳар ҷарҷо доғ задагӣ вори метавад, нам дора. мо айболои лак задем, баъдан навор кунем, ба ӯ хотир навор кунем ки дига мо вақт надоштем ки ростга жидат кунем, кай қоқ мешавӣ, баъдан навор кунем. ва бисёриҳо тарзи ранг тайёр кардан ё гилпартоиро намедонем, метавонем дар омада ай навораи пешинаи мо тамошо кунем. бахтона тарзи гилпартоӣ, ранг тайёркунӣ, декоративни лакзанӣ, ҳамара биомӯзем, бахтона ёд бигирем дӯстон. нигоҳ кунед, гилмон гили номери 10 боз як бор дига бисёриҳо номери гила суроғ мекарданд ё мегуфтанд ки дар ҳамаи наворот бугӯ ки номери гил кадом номера, ё ки колери истифода мебарӣ кадом номера. номери колермон 21, гилмон номери 10 дӯстон. ина дар 4 литр 6 дона колери сиёҳи номери 21 майдако добавит кардагием. ва дар як сатели 2.5 килоаи декоративни лак 8 дона зарҳал добавит кардагием, 3 дона зарҳали савзай, 5 дона зарҳали золотистки свети майдадона. ина дӯстон, фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед ва касоне ки мехоҳанд хеле ремонт кунанд, дар номерҳои болои экран-мондагӣ занг бизананд ё ки дар WhatsApp имо бинависонанд. иншоалло ки хеле ремонтҳоро пешкаши ҳар яки шумо мегардонем дӯстон. ва ҳар ки ҷое бошед, худованд нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. дастгириро фаромӯш намекунем, мисли ҳар вақтам лайкҳоро бимонем, беҳтарин мешавад. бисёри бародаро гуфтанд декоративни лак чӣ хели дастрас кунем. ин ҳам як декоративни лак бародаро, лак ина декоративни защитный лак для фасадный внутри работа. ина внутренний. хай хулоска бародаро, лак ина мияй, ина ми хеле лаки 2.5 килоаш ина мияй. ина хеле харидорӣ кунем, баъдан метавонем аболои гилизагӣ лак бизанем. ва ина бисёриҳо гуфтем лазер барои чия. лазер ина бародаро, лазер барои рост кардани 4 тараф мезана, торам мезана. ина рост, ина гила рост мекунӣ, ба хатои гила рост мекунӣ.